қаҳрамони имрӯзаи барномаи як рӯзи варзишгар нафарест ки тасмимашро камнафарон дастгирӣ мекарданд ва ҳатто нигоҳи хубе нисбаташ надоштанд. новобаста ба андешаи муҳит ӯ тавонист дар риштаи варзиши велосипедронӣ ба натиҷаҳои назаррас даст биёбад. вобаста ба масъалаи мазкур каме баъдтар ҳарф хоҳем гуфт. ҳоло бошад ба шумо бинандаи азиз аз оғози рӯзи фараҳнози баҳром маълумот медиҳем. чун дар оилаи қаҳрамони имрӯзаи мо ҳама аз субҳ пайи кору таҳсиланд, фараҳнозро лозим аст то рафтан ба донишгоҳ аввал наҳорӣ омода намояд. имрӯз тасмим дорад аҳли оила рӯзи худро бо ширинӣ оғоз намоянд. аз ин рӯ барои онҳо торт омода менамояд. дар баробари омода намудани торт ӯ ба мо аз рӯзи аввали рӯ оварданаш ба дучархаронӣ нақл кард. синфи 6 будам, синфи 6 ҳамин намуди варзиша сар карда будам дучархарониро. сабабаш дар он буд ки вақте ки ман падарам барои додарам ки дучарха харида буд, ман ҳавас зиёд доштам дар хона, дар мобайни писаро ки калон шудам, ҳавасам зиёд буд. баъд амихе додар ма гирифтам, ҳай кардам. як рӯз устод монд, гуфт мо дар гурӯҳ мондухта надорем, биё машқ кун. гуфтам ай ман варзишгар мебуроя? гуфт ҳо. ва ҳамихе муддати 6 сол мешавад ки ҳамихе машқ мекунам мусобиқаҳои беруни шаҳр баромадагӣ дар дахили кишварамон. ин ки тӯли 6 сол аст ки ба ҳамин намуди варзиш машғул ҳастам. ман ӯро дидам ки бо велосипед ҳар рӯз машқ мекунад, ҳай мекунад, ба хонашон меравад, мебиёяд. фақат завқ дошт дар ҳамин велосипед. баъд ман бо модараш ҳамсӯҳбат шудам ва ӯро бо ҳамсӯҳбат шудам, гуфтам ки фараҳноз завқ дорад дар ҳамин намуди варзиши велосипедронӣ. ман мехоҳам ки ба шогирдиро қабул кунам, машқи тамрин диҳам, чунки аз ҳамин намуди варзиши велосипедронӣ муаррифгари давлату миллат шавад. то ин ҷониб бародари фараҳноз машқи тамрин мекард дар дастаи ман. пас аз даъвати мураббии фараҳноз барои рафтан ба тамрин аз волидон маслиҳат пурсид, аммо он посухеро ки интизор буд нашунид. рӯзе омада ба ман чунин пешниҳод намуд ки ман мехоҳам ки ба федератсияи варзишгарон дар соҳаи дучархаронӣ шомил шавам ва дучархарон шавам. аз сабабе ки фараҳноз ҷисман хурдакак буд, ман баростӣ на барои он ки зиддияти ман на аз он буд ки ман намехостам фараҳноз дучархарон шавад, аз он буд ки ҷисман хурд буд. ва ман шӯхиомез ба ӯ гуфтам ки дучархаронӣ ин касби духтар нест. лекин ба ин баръакс бар ин гуфтаҳои ман дидам ки фараҳноз ғамгин шуд, ҳатто як эътирозе ҳам қариб ки баён намуд. фарзанди ма майда буд, ай майда ки дучархарониро ҳавас дошт, хай рафт, мо ҳамира дастгириш кардем, бо дастгирии мо хай ҳамин касбда пеш гирифт. дар ниҳояти кор барояш иҷозат доданд то ба тамрини дучархаронӣ машғул шавад. то суҳбати мо бо волидон аллакай торти фараҳноз омода гардид ва ҷамъи оиларо сари дастархон даъват намуд. дар баробари варзишгар будан фараҳноз дар донишгоҳи тиҷоратӣ дар риштаи ташкили робитаи байналмилалӣ таҳсил менамояд. ин аз он далолат медиҳад ки ҳар нафар метавонад дар як вақт ба варзиш, таҳсил ва дигар корҳои рӯзгор машғул шавад. соли 2018 дар шаҳри бостонии хуҷанд мусобиқаи ҷумҳуриявӣ барои пурра намудани ҳайати мунтахаб баргузор гардид. дар мусобиқаи мазкур фараҳноз тавонист мақоми аввалро касб намояд. як сол баъд ҳайати пурраи дучархаронони кишвар дар чемпионати осиё иштирок намуданд ва фараҳноз ба даҳгонаи беҳтарин шомил шуд. соли 2018-19 номбурда беҳтарин дучархарон миёни бонувон дар кишвар дониста шуд ва пас он ба ӯ унвони номзад ба устоди варзишро доданд. волидони фараҳноз мегӯянд пас аз оне ки мо ба духтарамон иҷозаи варзишгар шуданро додем, назари мардум мухталиф буд.
ҳар ки мехост наздамон меомад ва насиҳатамон мекард ки набояд духтар ба дучархаронӣ машғул шавад. агарчи дар рӯзҳои аввал чунин муроҷиатҳо зиёд буданд, аммо мо зидди ин гуфтаҳо будему фараҳнозро дастгирӣ менамудем. баъд аз як муддати тамрин мураббӣ ба маҳорати Фараҳноз баҳои баланд дод ва ба ӯ тавсия дод ки дар мусобиқаи шаҳрӣ иштирок намояд. бори аввал гарчанде ки аввалин бор буд дар сатҳи шаҳрамон дар байни духтарҳо ҷои аввалро гирифт, ишғол намуд ва бо як аллакай дар ҳамун аз макони мусобиқа тавассути телефон ба ман дар тамос шуд, занг зада маро хушҳол намуд ки дадаҷон, ман соҳиби ҷои аввал гардидам. ин маро як таконе буд барои ман ва ман аз ин бениҳоят хурсанду шод гаштам. ин боиси сарфарозии ман буд. падари Фараҳноз табиб аст. ӯ мегӯяд ман ёд надорам ки кай духтарам аз саломатиаш шикоят карда бошад. баръакс, ӯ дар мавриди бемор шудани аъзоёни оила онҳоро ба амалҳои варзишӣ даъват менамояд. дар идомаи суҳбат ӯ ба мо аз эҳсосоти доштааш ба ҳангоми аввалин иштироки Фараҳноз дар мусобиқаи умумиҷумҳуриявӣ гуфт. аз пойтахтамон бори аввал ба шаҳри Хуҷанд сафар доштанд. хай дар онҷа муддати 3 рӯз дар онҷа қарор доштам. мусобиқаҳоро бо сари баланд гузаронида бо ҳатто соҳиби ҷоми раиси вилояти Суғд ҳам гардиданд ки вақте ки бо ин ҷом баргашт ва медалҳо ва ҷои аввалро ишғол намуд, ин боз манро хушҳол кард ва манро дар назди худ вазифа гузоштам ки бояд ман дар тарбия, дар сайқал додани маҳорати духтарчам саҳмгузор бошам, на ин ки пеши ӯро гирам. ман бениҳоят хурсандӣ кардам. пас аз муваффақиятҳои ҳамешагӣ дар дохили кишвар, мураббиён Фараҳнозро ба ҳайати мунтахаб шомил намуданд ва иштирокашро дар чемпионати Осиё ҳатмӣ донистанд. яке аз рӯзҳо омада гуфт ки мо бояд ба ҷумҳурии Ӯзбекистон ба мусобиқа сафар кунем. баъдан аз Ӯзбекистон боз ба шаҳри остона ба Қазоқистон бояд, дар онҷо ҳам мусобиқаҳои варзишӣ баргузор мегарданд ва аз ман барои дуо гирифтан изҳори дуо гирифтан намуд. ман бе ягон шаку шубҳа духтарчамро дуо додам ва таъкид намудам ки духтарҷон, дар вақти мусобиқа ҳама қоидаҳое ки дар онҷа мусобиқа дар сатҳи бениҳоят калон баргузор мегардад, дучархаронӣ вақте худам тавассути телевизион бисёр тамошо мекунам, барномаи варзишро мебинам ки дар вақти ҳаракат суръати баланд ҳар гуна садамаҳо метавонад дар байни варзишгарон ба амал биёяд. таъкидаш намудам ки дар вақти иштирок дар мусобиқа сабаби ноил шудан ба чунин муваффақиятҳои қаҳрамони имрӯзаи барномаро мураббӣ чунин шарҳ дод. тез ҳамаи ҳамин нозикиҳои варзиши велосипедрониро тез аз худ мекард. тез аз худ мекард ва ба ҳамин то сатҳи мусобиқаҳои чемпионати Осиё, мусобиқаҳои Осиё ки дар давлати Ӯзбекистон шаҳри Тошканд баргузор гардид, иштирок кард ва ҳамаи он нозикиҳое ки буд ва ҳамаи он пешравие ки дар намуди велосипедронӣ буд дар чемпионати Осиё дид ва кӯшиш кард ки дар ҳамаи мусобиқаҳо фаъол бошад ва ҳама сола дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ берун аз ҷумҳурӣ иштирок мекард ва ҳамарӯза ба машқу тамринҳо меояду барои ҳамин муаррифгари давлату миллат, барои пешравӣ намуди велосипедронӣ ки ҳамин намуди велосипедронӣ ҳам духтарон низ завқманду шавқманд шаванд,
ҳамарӯза кӯшиш мекунад, талош кӯшиш мекунад. фараҳноз аз ҷумлаи духтарони ангушшумор дар риштаи велосипедронист ва чун ӯ донишҷӯ гардид, аксаран пиндоштанд ки миёни варзишу донишҷӯӣ таҳсилро интихоб менамояду аз варзиш дур мешавад. Вале чун ҳадаф расидан ба қуллаҳои баланд дар дуи самт буд, қаҳрамони мо тафовуте миёни донишҷӯӣ ва дучархаронӣ нагузошту баръакс ҳиммати пешбурди ҳардуро кард. вақте ки инсон агар ки бихоҳад, яъне ки метавонад ки аз уҳдаи тамоми яъне ки аз уҳдаи тамоми мушкилиҳо барояд. Ва ман ҳамчун бону тавсия метавонам ки барои ман ягон мушкилӣ надорад. Чунки дарсҳои ман тақрибан дар соати 1 тамом мешавад. Баъд аз вай ман вақти холигӣ дорам, метавонам ки ин касбамро ҳам давом додан гирам. вазнинро ҳам эҳсос намекунад. омада тамринҳои худро давом медиҳад. Шабона то як нисфи шаб ба хондани тайёр намудани дарсҳои донишгоҳиаш машғул мешаванд. Саҳар боз барвақт хиста хона дару рӯбучӣ намуда барои мо наҳорӣ тайёр мекунад. моро ҳам барои мо ҳам наҳорӣ тайёр кард, худаш ҳам наҳорӣ гирифта саҳар барвақт боз ба дарси донишгоҳ меравад. одатан фараҳноз дар вақтҳои холигии худ ба кӯли ҷавонон меояд. ӯ ин ҷоро макони истироҳатии худ интихоб кардааст. рӯзи сабти барномаи мо низ нақша дошт ба ин ҷо биёяд, то баъд аз таҳсили 7 соата каме истироҳат дошта бошад. ӯ гуфт истироҳат дар кӯли мазкур анъанаи оилавӣ мебошад ва гоҳ-гоҳ оилавӣ ба ин ҷо меоянд. вале фараҳноз новобаста ба ин дар ҳоли хаста буданаш кӯшиш менамояд хастагиашро дар ин ҷо рафъ созад. сабаби ба кӯли ҷавонон омадани ман дар ин аст ки бештари вақте ки пеш аз мусобиқаҳо ки ман мебиёям, дар ин ҷо ки рӯҳан худро ором мекунам ва пеш аз ин ки ба машқу тамрин баромадани худам, ба машқу тамрин омадани худам дар лави дарёи ҳамин ки кӯли ҷавонон нишаста ки рӯҳан худро ором мекунам ва баъд аз ине ки устодон ҷамъ шидан дар назди кӯли ҷавонон, ман ба машқу тамрини худам мебароям ва дар ин вақт эҳсосотамро хуб ҳис мекунам, чунки ман аллакай рӯҳан ором мебошам. имрӯзҳо тамоми дастаи шаҳри Душанбе барои иштирок дар чемпионати ҷумҳуриявӣ оид ба велосипедронӣ омодагӣ мегиранд. дар баробари онҳо фараҳноз низ пайи омода шудан барои иштирок дар мусобиқаи мазкур мебошад. аз рӯи нақшаи тамринӣ дар рӯзи сабти барномаи мо дастаи дучархаронон рӯзи истироҳатӣ доштанд, вале новобаста ба ин фараҳноз ба тамрин машғул мешуд. зеро тавре гуфтем, ӯ имрӯзҳо барои иштирок дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ки тибқи нақша бояд моҳи оянда дар ноҳияи ҷайҳун баргузор гардад, омодагӣ мегирад. дар аввал аз рӯи қоидаи варзишӣ мураббӣ ба ӯ гарм намудани баданро тавсия медиҳад. зеро тамрини имрӯза масофаи кӯтоҳ вале суръати баланд дорад. тавре дар навор маълум аст, тамринҳо ҳам дар боғ ва кӯли ҷавонон гузаронида мешавад. ин бадон хотир аст ки ин ҷо шароити хуб барои рондани дучарха дар масофаи кӯтоҳ бо суръати баландро дорад. баъд аз ин мо машқи 100 метра бо велосипед дорем, барои оне ки бояд ки масофаи 100 метро дар 14 сония бояд тай кунад ва мо тайёрӣ мебинем барои дар пеш мусобиқа дорем. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оиди велосипедронӣ дар ноҳияи ҷайҳун, вилояти Хатлун ва ҳамарӯза мо тайёр мебинем. имрӯз ки машқи дароз надоштем, мо ғайр аз ин ҳар рӯз бо ҳамроҳи фараҳноз машқу тамрин мекунем ки дар ҳар як мусобиқа тайёрӣ бинад ва фаъолона иштирок кунад ва ҷойҳои намоён сазовор гардад. ба гуфти мураббӣ барои бонувон тай намудани масофаи 100 метр дар 14 сония муайян шудааст, вале фараҳноз ҳоло ин масофаро камтар аз 15 сония тай менамояд ва барои тай намудани масофаи мазкур дар вақти зикр гардида ӯро лозим аст бештар тамрин намояд. ин навъи тамрин ҳам қоидаҳо ва марҳилаи худро дорад. масалан, набояд варзишгар ин шакли тамринро тӯлонӣ ва такроран иҷро намояд.
ба гуфти муҳаммад саид мураббии фараҳноз дар як марҳилаи тамринӣ танҳо 30-40 дақиқа барои тамрин кифоя аст. машқҳои имрӯзаи мо фараҳноз нишон дод ки муддати як маротиба масофаи 100 метрро дар 16 сония 18 доли сония омад. ду маротибаи дига 15 сония 0.15 доли сония ва ду маротибаи дигар 14 сония ва 13 доли сония. Як маротибаи дига масофаи 100 метрро дар муддати 14 сония 0.4 доли сония омадааст. дар ин натиҷа мебурорем ки барои мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ ӯ тайёр аст. ҳадаф аз таҳияи барномаи мазкур дар он аст ки ҳар нафар метавонад дар баробари варзишгар будан машғули омӯзиш бошад ва ё аз худкунии касб. яъне ин вобаста аст аз ҳар яки мо. танҳо мебояд ҳар дақиқаи рӯзро бо самар истифода бурд ва дар роҳи интихоб кардан муваффақ шуд. далел ба ин гуфтаҳо метавонад дилхоҳ қаҳрамони барномаи як рӯзи варзишгар бошад.